салом дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, чӣ хелен созен хубен? Якта хонаи фурӯшӣ офтагиам баҳри шумо. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд наздикии Аквапаркда қарор дорад. Деҳаи роҳияи озод мегӯянд. Мана даруни хонаро бардоро ҳавлиша тамошо кунед, айкиҷо то куҷора. Хона 7 ё 8 содиқ замин дорад, гирди атрофаш маҳкам, сета дар хона, нархаш 300 000 сомон. Иҷаз шаҳри Сарбанда нигоҳ мекунад. Соҳибхонаро рақамош бародоро дар поини навор мондагӣ, метавонед занг бизанед, қатъи соҳибхона гапзанон кунед. Ина бародаро, иҷода кабинети Гитлерша, яъне тоҷатхона ва иҷа кухниш мешава, беҳа ҷои зурхона, бо иҷа ката, инаҳа чӣ ҷои зуркаги теора. Фақат одам мебошад, ки бизария зиндагӣ кунад. Тамом ман хай мегузарам дуруни хонаоша шумотон метавон. Иҷа бародаро медарем. Иҷа хай бигем ҷои дарс тайёркунии кӯдако будак, чӣ будак? Ини хонаи калон, ҷои хоби. Ҳама чизош бародаро хай светра иҷа намедонед ҳеҷ чӣ гирон мекунам, ма кам то омадагам. Ина бародаро хона ба дараҷаи олишаниша бо хонаи дигар. Ина ҳама агар барои кулу курпачаву ами стенка птенкаш хай бигӯи бо кондисионераш қатъи бародаро, ина кондисионерам дошта. Ина потолокош ҳамаш заги люстрои простой марасия мачиша дораша бошад. Ҳамин шумо дар калонеш ки дар кор бошад, хай бо нарх набоша, хай соҳибаш чақчақ кунем. Ман мегирам соҳибхона номершо дар рӯи навор мегзорам, шумо фақат бибинед. Ина бародар ҳавлиш беҳад калони хушрӯ. Ина мегзорем қисми дигари хонаш. Иҷа хоначаи майда ки бания ва ҳама чиз ҳамиҷа оно параш ба фикр бания. Ин ҳама чизи чораш ҳаст. Як хонача набуд. Ина ки бания бардар ба фикр ма ки бания да чизи ба мегзадаге. Дарин зиёда қариб 10 содиқа ина. Нигоҳ кунед бардар, қадар калон нигоҳ. Ай то канҷусашо канҷид девола. Дӯстони гиромӣ, ин буд хонаи имрӯзаи фурӯшии мо, ки мо омадем ай пеш бародаро бар шумо навор кардем. Аз сабабе ки бародаро мо аввалин бор аст, якумин бор хонаро меом ай пеш сёмка мекунам. Каме ҳам бародаро агар ягон ошибка кардаги бошем